Ассалому алейкум падарон, модарон, хоҳарон ва бародарон азиз, шумо дид ба канали ман Ибн Ислом. Марҳамат кардем, подписаться кунед ва лайк кунед. Мо имрӯз иншоаллоҳ ба дидори як бемор рафта ҳастем аз тарафи акаи Иzzatамон. Акаи Izzatамон моро бисёр хоҳиш карданд ки рафта бинем он бемора ба тарафи Рязанский област. Мо насиб боша 2 соати дараҳем, як мумкин 1 соат, 1,5 соат дига мондагиай. Мо рафта ҳастем иншоаллоҳ. Бародарои азиз, нами дар канал дурем подписаться кунед. Оянда иншоаллоҳ мо ҳама шуморо дастгирӣ мекунем. Мо кӯшиш карда ҳастем ки подписчикои худро набрад кунем. Дар оянда 2 та проекти хуб дорем. Дар проектҳои мо иштирок кунед, ёрдам кунед, дастгирӣ кунед. Барои бемориҳои ҳамаи шумо мо дастгирии худро мерасонем. Бародаро, ман медонам ҳама шумо занг мезанед барои бемориҳо. Шумо дар духтур дар корад, ҳатман шумо дар духтур аст, аммо духтури наҷӯши нест ки мисол шуморо дастгирӣ кунад. Барои ана мо мегӯм бародарои азиз, илтимос дастгирӣ кунед. Канали мо камтар як подписчикои мо зиёд шаванд. Иншоаллоҳ духтурои хубу бо таҷрибаро дорем. Мо дар оянда 2 проекти дорем ки 2 проекти мо проектҳоро названиша намегем, лекин барои ҳар як фарди мусалмони тоҷик фоидаовара. Мо дар Москва иншоаллоҳ мумкин ки баъди 1000 та шидан мо проекта аллакай номбар мегӯем ба сами ҳама шумо мерасонем. Ва аз шумо хоҳиш дорам, илтимос ки дастгирии худтона бирасонед. Ина вақте ки мисол акаи Izzatамон хоҳиш карданд ки бемор бисёр вазъиятшон безебай, бирен агар возможност боша, бирен тарафи Рязанский област. Майлаш гуфтем мерем иншоаллоҳ. Ина рафта ҳастем бародарои азиз. Агар ягон саволе ки бошад, марҳамат карда дар таги комментария бинависен. Ина хеле гап хабар. Хуб, худо нигаҳбонтон боша, саломат бошед.